Саид Халимов забоншинос, номзади илми филология, доцент, корманди шоистаи Тоҷикистон буда, соли 1932 дар оилаи деҳқон ба дунё омадааст. соли 1956 донишгоҳи давлатии Тоҷикистонро хатм карда, соли 1964 дар мавзӯи айни забоншинос рисолаи номзадиашро дифоъ кардааст. аз соли 1956 то ба нафақа баромадан дар донишгоҳи давлатии Тоҷикистон фаъолият кардааст. меҳнати пурсамари доцент Саид Халимов бо ифтихорномаву медалҳои ҷашнии донишгоҳ, ветерани меҳнат, аълочии маорифи халқ, корманди шоистаи Тоҷикистон қадр карда шудааст. Саид Халимов муаллифи чанд китоби дарсӣ барои донишгадаҳои олӣ ва мактабҳои миёна мебошад. китоби хониш барои чаласаводон, китоби хониш барои калонсолон, забони адабии тоҷик, таърихи забони адабии тоҷик, забони адабии ҳозираи тоҷик, алифбо ва имлои осори ниёгон аз ҷумлаи онҳо мебошанд. ҳамчунин муаллифи зиёда аз 100 мақолаи илмӣ тадқиқотӣ ва методист, ки дар маҷмуаҳо ва маҷаллаҳо ба таб расидаанд. Саид Халимов тӯли беш аз 50 сол дар Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон устоди бахши овозшиносӣ, яъне фонетика ва реғшиносии луғавӣ, яъне морфология буд. Саид Халимов таи ин муддат дар ин ришта чандин китоб таҳия ва чоп кардааст, ки айни луғатнигор яке аз осорест, ки мавриди таваҷҷӯҳи хоси забоншиносони тоҷик қарор гирифта буд. муҳимтарин асари таҳқиқотии Саид Халимов таҳия ва интишори китоби таърихи забони адабии тоҷик аст, ки ҷилди дуввуми асари мазкур дертар пас аз соҳибистиқлолии ҷумҳурии Тоҷикистон рӯи чоп омад. Саид Халимов давоми чандин сол дар Эрон ба ҳайси тарҷумон фаъолият карда, дар баробари кор сабкҳои гуфтугӯии минтақаҳои гуногуни ин кишварро мавриди омӯзиш қарор додааст. баъдан ӯ мушоҳидаҳои худро ҳангоми навиштани асарҳояш ба таври васеъ истифода бурдааст. олими забоншинос барои фаъолияти худ дар арсаи забоншиносӣ унвонҳои аълочии маорифи Тоҷикистон ва корманди шоистаи Тоҷикистонро дарёфт кардааст. вай то соли 2005 дар бахши забоншиносии Донишгоҳи Миллии Тоҷикистон фаъолият мекард. олим моҳи декабри соли 2009 аз олам даргузашт. Саид Халимов аз ҷумлаи муҳаққиқонест, ки корҳои илмӣ анҷомдодаи ӯ барои илми тоҷик нақши муҳим дошта, баҳри насли имрӯзу оянда мондагоранд.